Салому алейкум, бародарои азиз. Ҳамо аксияе, ки ҳама вақта мо барои шумо Қуръон тӯҳфа мекардем, ҷои намоз айдона медодем, ина бо ҳамо аксияро мо барои шумо шурӯъ мекунем. Бисмилло. Ина, чӣ гунае ки мебинед, бародарои азиз, дар ин аксияи мо як ҷои намози кожаный медрояд, ки карманный ҷои намози кожаный. Ина, любое время, дар любой ҷо метавонӣ ҳуиш кунед, дар ҷибакту бигиренаш. Ина, бисмилло, як оби замзами оригинали тоза, як тасбеҳи сангӣ, як собуни сиёҳдонаи дубайский ва ҳамчунин як духи дубайский, ки то 3 рӯза буш дар либос мемонад, як тасбеҳи электронӣ бо футляраш ва ҳамчунин инаи зубной паста аз чӯби мисвок ва ҳамчунин чӯби мисвок бо футляраш. Чӣ гунае ки мебинед, Қуръонам бо футляра, яъне ки маҳкамакай. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Чӣ гунае ки мебинед, варақи зард дора, ҳарфҳои сиёҳ, чашма намезана. Ина, бародарои азиз, инами Қуръон барои шумо туҳфа, инаи ҷои намоз.